کی فهمید؟ تمام مردم ثروتمند، مردم توانا، تمام اسپورتسمنی که چمپیون شده و ترینر دارد، تمام مردم ثروتمند استاد دارد، سویدنیک دارد، کنسولتان دارد. مردم کم بغل ندارد، چون که همیشه خودش میدونه و یا با در کار نیست سویدنیک و انا مردم ثروتمند چه خیلی فکرانه شاید. دای بچم بلیک بلیک не работает. Что произошло? Или я отключил это, что ли? Тамоми мардуми сарватманд чӣ хел аз фикронаш? Агар ки ҳамин камакакам ки ман ба ёрдам кунад, ҳамина кардан дар кор. Агар ки ҳамин камтар ҳам ки бошад, кори ман ба ёрдам кунад, ҳамин кора кардан дар кор. Чанд рӯза, 3 рӯз пеш аз ин, кадоматон ягмон бор Бишкек рафтаги ҳастедон? Бишкек рафтаги ҳастед? Бурдой ҳаст бозори Калон. Аскар Замбеков ва рафиқ ман чандин боро ман консультация додаги одам ба. Чанд рӯза вохӯрдам, як ҷоя ужин кардем, хазайн якта авай аст, Фрунзе гуфтаги гипермаркет аст Бишкек ба ранги ашане ки инҷа баъд ку, камтар майдатар авай. 28 та гипермаркет дорад. Шистем суҳбат кардем, мегӯд маълим ҳамин ман ба гӯед ки кадом камбудо аст ҳамин вай ман ба бизнес ман ба кадом воша дида истодед. Уля карда буромадам, мардуми доно ин хелай. Акалан камакакам ки ёрдам кунад, ина гирифта истифода кардан дар кор. А мардуми камбағал чӣ мегӯяд? Ман чиза худам медонам. Ана кун, юғигарӣ, худпарастӣ, аз кӣ мондагӣ? Аз шайтон, қанзане. Инсоне ки худаш аз дигарро боло мегирад, вай пайравии шайтон уже рафт. Барои ҳамон ҳаёти вай фақат азобай. Мардуми камбағал ба монанди талпа фикр дорад. То есть талпа тоҷиква чӣ мешавад? Гурӯҳ. Фикри худаш нест. Барои ҳамон бисёр мардумо ин талпа истифода мебарад. Шӯриш меандозад. Гапи касоба мерад. Чӣ вақт ақли худаш нест, ақли худаш қати кор намекунад. Ҳама мошин харидам, манам мошин харидам дар кор. Ҳама тӯй кардан, манам тӯй кардан дар кор. Ҳама марди кор мерам, манам марди кор кардам дар кор. То есть муҳит, стадни мышление. Стадни мышление. Стада медонед? Стада. Ҳамин гӯспанд дамини ҳамаш гурӯҳ медавад. Қабила. Бисёр мардум ҳамин хелай. Мардуме ки намехонад, анамин хел фикр. Граница ба бет, граница ба. Автобус Таджиком мебиёд ку, ана ҳамин айнан гӯспандто медава ҳама. Ягон бор дидагина шумо ин чизо не? Айнан ҳамин хел медавад. Чӣ ба? Чӣ ба ки фикронаш нест, худаш ба бовараш метарсад. Ту инсон баре мулоим рафтанги. Медонед учёниён чӣ кор кардан? Нигоҳ кунед. Учёни что делали? Мана инҷа аввал маҳкам кардан, сетка гирондан. Дидед сетка? Баъд сетка гирифтан. Сетка гиранам ки ҳамин стада ҳамонҷи хат рафта омада истода. ин чӣ гуфтаги гап? Инсон ки як бор, ду бор, се бор ҳамин ба одат кард, худаш ба бовар нест. Бисёр халқи мо омадан мардикория сар кард, гумон мекунад ки дигар кори кардан ба қувваташ намерасад. Шароит пайдоям шудагӣ бошад ки ҳамин шароит истифода намебарад. Стадни мышление. Тамоми мардуми камбағал стадни мышление дорад. Поехали. Мардуми сарватманд фикри, они мыслят индивидуальности. То есть шумо бояд ки ҳаракат кунед ки ҳамон ҳунаре ки худованд шумо ба додаги ҳавая ёбед. Чӣ ба ҳаёти ман дига шуд? Чӣ ба ман дига хел зиндагӣ кардам? Чӣ ба ки ман қабати ҳами тоҷико ӯзбеко бозор рафта нашистам? Ки фаҳмид? Агар ки манам рафта ҳамон ҷо шистаму хел местодам, манам ҳамон чиза ёд мегирифтам. Шумо ҳамон инсоне мешед ки гуҷоба ки вақтатуна сарф кунед. Вақтатуна гуҷоба сарф кунед, ҳамон ба шумо бузург мешед. Дигар чиза ёд намегиред. Мана мисол,
اگر که آدم 10 سال دکتری کند لاچیک شدن میتاد یا که دکتر میشه؟ دکتر میشه. اگر که آدم 20 سال بازار به استرایکا به کار کند چیز یاد میگیرد؟ همون کار یاد میگیرد. من همه چیز فهمیدم همون وقت فهمیدم که نه نلزا это делать. با همین اخیرای من همین 2 سال 3 سال 5 سال است که فقط گردونی من با مردم خودم پیدا شد. من بسیار کار کردم مردم بیگناه خطی برام تیز یاد گرفتم. محیط بانک سالن اگورسه میدونید؟ بانک سالن اگورسه همین درون بانک همین اگورسه کشیدگان همین اگورسه همون بودرینکو یک خیل سالن یک تا شور یک تا شیرین نیست. این چی گفته گفت؟ окружение قندت زن سه تا نشانه است آینده شما نویسید. سه تا نشانه که آینده انسان تقدیر آدم میسازد. سه تا نشانه است. یکم استاد تو کیست؟ شما میتونید که لوبوی انسان پرسید 3 تا سوال تید سرازا میفهمید حیات آینده و 10 سال آینده. همین چی بگون یاسنوی دوشی بودن در کار نیست که این چیز فهمی. همین 3 تا سوال تید سرازا میفهمید حیات آدم چه خیلی میگذره. آینده 10 سال عمرش چه خیلی میگذره سرازا میفهمید. یکم سوالی که دادن در کار استاد تو کیست؟ То есть у кого ты учишься? Кто твой наставник? Устоз tu кист. Дуюми, кадом китоба ту хонда истоди? Китобе ки ту мехони фикрона ту месозад. Сеюми, кто тебя окружает? С кем ты общаешься часто? Атрофи туба киаст? Ё рафиқи ту киаст? Агар ки атрофи туба одамои тавоно бисёр бошад ту тавоно меши. آدمای علمدار بسیار باشه تو علمدار میشی. آدم ویران میکند. اینمی 3 تا چی نشانه آینده انسان است. برای که آدم بزرگ شد باید که آدم کوودو همون هنر خداوند دادگی هوای با پیش برد. دقت هر یک انسان با 204 تا هنر است. научно доказано. Нека ҳамин якташа худованд ту ба додагӣ зиёдтар. Абу Али ибн Сино ба додагӣ ки табиб бошад. Фирдавсӣ ба додагӣ ки нависанда бошад. Дига диққат кардастед. ҳар як инсон ба нек ҳамон ҳунар додагӣ, неки ҳамон ҳунара ту агар ки ёби худат ба ҳавас зиёд кунӣ, ту таърих ба мемонӣ. Чибаки ина худованд додагӣ تو هوای با وقت تصرف کن برای هوای با پیش بردن ترقی دادن. نه که از سببی که آدم نفسش کلونه دائما این سوزنک میکنه. یک کس ماشین فروشی که بیا منم ماشین فروشی کنم. یک کس خانه سازی که بیا منم خانه سازی کنم. یک کس لباس فروشی بیا منم لباس فروشی کنم. آدم این خیلی گمان میکنه. постоянно вазифаи шайтон чист? Одама фикраша хурда дигар ро бурдан. Чиба ки вай роҳе ки вай ба мисол ҳунара худованд додагай, вай ҳунар катиба бисёр хизмат мекунад мардум ба сабаби ҳамин хизмати кардагиш ва ҷаннат ба мефурод. Ман бисёртар омӯхтам одамое ки дар дунё машҳур шудагӣ ҳастанд. Любо инсоне ки ҳамин вайаш ёфта гирад, индивидуалности худаш ёфта гирад, вай бизатинад ҳам машҳур мешад, ҳам баҳона обрӯманд мешад, ҳам сарварманд мешад. чиба ки ҳамина худованд додагӣ. баъзе одам ба финансист ба қуввата худованд додагӣ. ту ҳазор гуни ки вай ба дуруст намебуд. Мухаммад Али вай великий боксёр, худованд додагӣ. Брусли великий. чиба ки худованд ҳамон ба вақташа сарга ҳавас зиёд карда рафт. барамон ҳамон чиза ёфтан дар кор ки ту ба худованд додагӣ ай. Як та бача ай бине дега ҳамон баъзан сатила мунда мезанад шерои ҷиме мехунад. тамом Россия машҳур ай. Аз Таджикистон ба фикрам узбек ме таҷик мебаша фарқаш не. Ҳава индивидуальне. То есть он делает то, что никто не делал до этого. Ки фаҳмид? Нафаҳмид ё фаҳмиде? ҳаваи машҳур ва бисёртар мешиносад нисбати шумо. ممکن شما بینید که خندتون گیرد. نه که وقت تیوی پروگرام با دعوت میکنه تلویزیون با شما نه. مضمون گپ من چی؟ ایندیویدوال است. یک تا آدم کسل شد
духтура гуфтанд ки доимо ҳамин наздики аз шаҳр берун зиндагӣ кун ки кислород зиёд бошад. ҳар пагоҳи рӯзӣ мегашт, просто пеши ҷангал барафта мегашт, ҳамин либосош ба ҳамин ҳар бор ки мера мегардад мебиёд, бисёр вай алафу вай ҳар чӣ мечаспид. агар кӯсор гардид мечаспад ку алаф. як рӯз ҳар бегоҳ меомаду мешиста ва тоза мекард. 2 рӯз 3 рӯз тоза кунанда ки нигоҳ кунад липучки. липучка аст ку нигоҳ кунед, курткаотунро мечаспад ку, туфлиотунро мечаспад ку. як бор 2 бор 3 бор ҳава нигоҳ карду, дида бурмоду ҳама омӯхта липучка сохт. заводи калонтар миллиардер. тамоми чизе ки дар дунё ҳаст одамои оддӣ ихтироъ кардаган, одамои доно не. тамоми чизое ки дар дунё ҳаст. ин аҷоиб. просто ҳамон чизро бовар карданат дар кор, ҳамон чизро апасаш шуданат дар кор. всё ҳамон чӣ меша. шоколад несле хӯрдаги он бор мене чӣ хел пайдо шудаги аст. дар франсия фақат рождество аст ку кусок шоколад медоданд. якум шоколад дар франсия пайдо шудаган. раге ку маргарин мефурӯхтанд советский союз ба хотират омад килограмм қати. ҳамон хел шоколад медоданд, кусок ва ами кусок шоколад медоданд. рождество ба табрик мекардан якдигараш. кам бошад ки шоколад хунаш боварда ширини, камбағалам боша бояд ҳаракат мекард ки якдигараш ба ширини. худо ба қурбон бас ку ширини те медодан амоно. ҳамин одам аз сараш базад ки ҳамон вақте ки шумо кусок шоколад даст омадед ҳамаш неудобна. ҳамин аз сараш базад ки ҳамина хушрӯ карда удобни карда ти беҳтар неми. просто ҳамина коғаз пеш карда дод тамом. ки фаҳмид? миллионни пул. миллиардная компания. барои сарватманд шудан якта фикр бас аст. ҳамаги якта фикр, зиёд не. шумо слишком ракета изобретать не надо, чтобы космос летать, чтобы успешным быть. Один два мысль. Деки ҳамон фикр сари ҳарчута одамон намебиёд. барои ма агар ки саратон як бор небор ҳамин хел фикрҳои необычни биёд, аз пасаш шавед. ина худованд додаги шумо ба. ки фаҳмед? ҳаёт ин выбор аст, решение. ман ҳаётам ба 5 та выбор кардагӣ ки умри мана дигар кард. якумин вақте ки сета вуза ман партофтам, гуфтам ман пул надорам, Россия рафта мехонам, партофтам он чиза. Якумин решение. Дуюмин решение. Когда принял решение, что больше никогда не буду черная работа работать. Сеюмин решение. Вақте ки ман банкроштам 174 одам ба қарз бафтидам, принял решение. Я буду платить, вернуть каждому из этих людей эти деньги. Хотя я не брал эти деньги. Я не знал даже их. Ман одама вообще намешнохтам даже. ҳар чизе ки ҳаёти шумо ба ҳаст, имрӯза ҳаёт, ин ҳамон натиҷаи пешанги қарори шумо кардагӣ. коре ки шумо карданед имрӯз, худатон ҳамон решение қабул кард ки ҳамин кора мекунам, худатон вибор кардед. шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед, худатон вибор кардед. оилае ки шумо доред, худатон вибор кардед. партнёре ки шумо кор кардед, тепер акун недовольнаед, худатон вибор кардед. коргаре ки тепер акун худатон недовольнаед, худатон вибор кардед. кредиту қарзе ки доред, худатон вибор кардед. тақдир дигаҳай, вибор дигаҳай. тақдир ин аст ки шумо мард таваллуд шудед, шумо ин ба ягон дигаргунӣ кардан наметоед. ҳамин оила ба таваллуд шудед, шумо ин ба дигаргунӣ кардан наметоед. ин тақдирай. рӯзи мурдани шумо ин тақдирай. ҳаст чанд та фарзанд мекунед ё намекунед, ин тақдирай. не ки чӣ хел зиндагӣ мебарад, ин тақдир нест. ризқа худованд аз пайдо шудан метиҳад. мо медонем шумо хатек худо метиҳад ризқа. қурон нест ки 4 та чизе метиҳад ку 120 рӯза шудани кӯдак дар утроби модараш метиҳад ин чиза. ман ҳамин хулособ омадам, не ки худованд дурусташ медонад, ман намедонам дуруст менён нест. ман ҳамин хулособ омадам. ҳозир шумо ойлик мегиред ку, мисол ягон ҷо кор мекунем, ойлик мегирем, ҳамин хел не? ҳама ойлик мегирад, ҳами корхона ҳами коргараш ба ойликаш метиҳад. не ки баъзе ҳамин коргаро ҳама ойлика саришта карда ҳавая приумножат карда метод, баъзеҳо наметод.